духтаро бисёри савол дар бораи шампун апай рухшона шумо чӣ хеле шампун истифода мебаред? Мехоҳам дар бораи ҳамин шампунҳо маълумот ёб. ҳамин шампунҳои новинка будем ки беҳад мадамахлай мавал серияи салона истифода мебурдум. Шампун балзам маскаша вақте ки ин шампунҳо бурмадаги иёра истифода бурдисам мада гарени махлай медонен ҳам хе бӯи хушрӯ мекуна буш беҳад приятне бӯи сара хушрӯ мекуна ин ай ҳар ки светаш гирифтагиам еша бинен қат мундай еш бигем ки қабо тоҷикистонда будам на омадам ваҷи мисё истифода бурдистам. Маскаша обязательно истифода мебарам барои ки бӯи сари ма беҳад сухояй. Ина маскаш ини бигем тамом шуд. Ма уже аи маска дата тамом кардам. ина бози наоша заказ кардам барои худам. ҳам хе бӯи хушрӯ дорам мӯи сара мулоим мекуна шолки мекуна шона кардан осон ҳавори хушрӯ мешавад. кадоме ки мӯи сари шумо сухояй истифода баред буш беҳад приятне бӯи хушрӯи бад мекуна. бисёри одам нағз мебинад ки мӯи сараш буш хушрӯ боша бӯи хушрӯ куна. ина шумо да совет метиҳем гарантияш қати хушрӯ бад беҳад мӯи сара чиқа бигон ҳалӣ мекуна гладки шолки мекуна вақти маскаш қати истифода мебаред. ина духтаро ҳаматон да совет метиҳем кадометон гирифтагӣ нестед гирен беҳтарин шампун маска.